оё медонед ки имей чист? чаро дар системаи давлатӣ бояд ворид карда шаванд? агар мо рамзи имейро ворид накунем чӣ хоҳад шуд? чӣ гуна статус ё мақоми таҷҳизоти мобилиямонро метавонем муайян созем ки дар системаи давлатӣ ба қайд гирифта шудааст ё на? мехоҳед ба ин суолҳо посух дошта бошед? пас барои дарёфти ҷавоб мо ба шумо кӯмак мекунем. шумо имейи телефони худро медонед? агар не, пас ситорача панҷара 06 панҷараро дар телефони худ рақамчинӣ кунед. имей рақами силсилавии иборат аз 15 адад аст. он дар дастгоҳи мобилӣ талони кафолатӣ дар қутии телефон насб шудааст. ҳама гуна дастгоҳе ки бо симкорт кор мекунад имей дорад. телефони ду симкартадор дорои 2 имей аст. дар Тоҷикистон тибқи қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 31 марти соли 2020 таҳти рақами 208 рамзҳои имей бояд ба қайд гирифта шаванд. агар мехоҳед фаҳмед ки имейи телефони шумо дар махзани ягонаи миллӣ сабт шудааст ё не, ба рақамчинии ситорача 3366 панҷара дар дастгоҳи худ ё воридшавӣ ба сомонаи cw.email.tg инро муайян намоед. сабти имей дар системаи давлатӣ ройгон аст. ҳангоми воридсозӣ ба системаи давлатӣ агар телефон ё планшет аз расмиёти гумрукӣ нагузашта бошад, декларатсияи гумрукӣ талаб карда мешавад. ба расмияти дарурии гумрукии мол ӯҳдадории воридкунанда аст. бинобар ин зимни хариди телефон рамзи имейро тафтиш карда аз фурӯшанда декларатсияи гумрукии молро талаб кунед, зеро дар декларатсия ҳатман бояд имей зикр шуда бошад. агар чунин нест, ин телефон қочоқ ҳисобида шуда пас аз 3 рӯзи тақвимӣ хизматрасонии алоқаи мобилӣ барои ин дастгоҳ қатъ мегардад. агар худи шумо барои истифода аз хориҷ телефон ё планшет ворид кардед, дар гузаргоҳи гумрукӣ аз намояндагони гумрукӣ декларатсияи шакли Т6 пурсида онро пур кунед. ин комилан ройгон аст. афзалиятҳои системаи давлатии муайянсозии воситаҳои мобилии алоқаи барқӣ: пешгирии воридоти ғайриқонунии дастгоҳи мобилӣ, ташкили маҳзани миллии рамзҳои имейи воситаҳои мобилии алоқаи барқӣ, таъмини ҳифзи ҳуқуқи соҳибмулкон тавассути қатъ намудани дастгоҳҳои мобилии гумшуда ё дуздидашуда.